хеле бахшиш. Китфма задӣ, пома ҷиқидӣ. Территорияи мо иҷа қонунои мо мегзара, фаҳмидӣ? Дӯстони азиз, бахшиши зиёд ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам барои пешрафт ва зиёд гардидани роликҳои тарбиявии мо дар канал подписаться кунед, лайк, комментария фаромӯш накунед, ба дигарон роликҳоро равон кунед. Раҷабалӣ Ибронӣ. Бародарҷон, бахшиш. Даста бигӣ, чӣ хеле бахшиш. Китфма задӣ, пома ҷиқидӣ, попши рабшак. Охе бародар, ман барқас накардам, бахшиш гуфтесам, узри зиёд. Бародар, дар хонатон попши рабшак гуфтесам. Салом алейкум, дӯстони азиз. Мехоҳам як чизро хотиррасонтон кунам. Оё шумо барои гузаштан аз граница танқисӣ мекашед? Ҳуҷҷатҳоятон тамом шудааст? Ё ин ки одами боваринок надоред? Пас ман барои шумо пешниҳод мекунам хизматрасонии якаи давлатариро бо мошинҳои наву замонавӣ ва хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ бо нархи хело ҳам дастрасу арзон. Пас шумо чӣ кор мекунед? Ба рақамҳои зери ҳамин видео плюс 7 999 141 22 92 ва плюс 7 991 610 73 40 занг мезанед ва мушкилиҳоятонро ҳал мекунед. Ва дӯстони азиз, ногуфта намонад ки агар шумо аз номи канали Раҷабалӣ Ибронӣ муроҷиат намоед, боз барои шумо тахфиф карда мешавад. Занг занед то ин ки дер намонед. Попши рабшак. Охе бародар, ман барқас накардам, бахшиш гуфтесам, узри зиёд. Бародар, дар хонатон попши рабшак гуфтесам. Бародар, ман попши шуморо ҷазир накардам. Мизроб намефаҳмаӣ. Э бача, гӯш ки, иҷа территорияи мо иҷа қонунои мо мегзара, фаҳмидӣ? Хона ки вайрон кард, дасти бачаро задӣ, хамша попширо бишак. Попширо бишак гуфтесам. Айурам бишак. Ам хел бишаки рӯи одам битова. Бародар, ман сарма хам кардам, попши ҳар дитра шакидам, маънои ӯро надорад ки ман аз шумо метарсам. Фақат ҳамин ки ман намехоҳам ки сари падару модари ман дар назди додгоҳ хам шавад. Агар не, ҳаминҷа ҳар дута зер завар мекардам. Раҷабалӣ